моҳи рамазон бародаронам бузургтарин моҳ аст ва валлоҳи агар Аллоҳ ба шумо диҳад имконияти гузарондани рамазонро, ин нишонаи бузургтарини муҳаббати Аллоҳ аст. лекин мушкилӣ дар он аст ки мо чӣ гуна мегузаронем рамазонро. магар ин моҳ бароям ба монанди моҳҳои дигар мешаванд? магар мо ҳам ин моҳро мегузаронем чӣ гунае ки дигарон ӯро мегузаронанд? бародарони ман, ҳақиқат дар он аст ки моҳи рамазон ин моҳи рӯзадорист. ин аст моҳи Қуръон, ин аст моҳи намоз, ин аст моҳи таҳаҷҷуд, ин аст моҳи таробеҳ, ин аст моҳи садақа, ин аст моҳи хайркунӣ, ин аст моҳи хилватнишинӣ дар масҷидҳо. моҳи рамазон моҳест ки ҳар як кадоме аз мо бояд бигӯем алвидо дунё ва худро наздик кунем ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. моҳи рамазон моҳест ки ҳар як кадоме аз мо бояд сарҳоро ба замин гузошта кор кунем ва ҳамин хел давом диҳем то омадани рӯзи ид. лек мутаассифона имрӯз ҳамааш баръакс аст. имрӯз моҳи рамазон моҳи хушҳолӣ шудааст, моҳи зиёфат шудааст, моҳи зиндагии шабона, моҳи базму хурсандӣ, моҳи сайру гашт бо дӯстонамон, моҳи ту маро даъват мекунӣ иншоаллоҳ дар ифтор ва ман туро даъват мекунам иншоаллоҳ дар ифтор, моҳи рақсу бозӣ, моҳи оҳ акнун ҳама хонаводаам якҷо мешинем машааллоҳ. моҳи рамазон табдил ёфт ба моҳи шикампарварӣ. моҳи таҳаҷҷуд табдил ёфт ба моҳи рақсу бозӣ. моҳи Қуръон табдил ёфт ба моҳи беҳудагӯӣ. ту дидӣ, ту шунидӣ, ту рафтӣ, ту омадӣ, бигӯ чӣ гап шуд, дар он ҷо кӣ буд? ва мусалмонон, ҳатто мусалмонони диндор, мо чунон интизорем ин моҳро ки мегӯем бародар ман беҳад дӯст медорам рамазонро. машааллоҳ, чӣ гуна дӯст медорӣ? дар ҳавояш парвоз мекунам. лек аллоҳу акбар, чӣ гуна истифода дорам ин парвозро. ман ҳама корро карда истодам ғайри оне ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло аз ман мехоҳад. бубинед бародарон, яке аз номҳои рӯзи доварӣ ин рӯзи афсусхӯрист. яке аз номҳои рӯзи доварӣ ин рӯзи афсус мебошад. чаро? чунки шумо рост мешавед дар назди Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ва шумо қоил мешавед он имкониятҳое ки ба шумо Аллоҳ дод, он фурсатҳое ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло дод, он вақтҳое ки мо беҳуда сарф кардем, он неъмату меҳрубоние ки Аллоҳ ато кард ба мо, лек мо инкор кардем. шумо мебинед вазни ҳамаи инро вақти рост мешавед дар назди Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. имрӯз мо шумо рамазони гузаштаро фикр дорем. бале, ӯ гузашт. бале, он қадар гуноҳе накардам. мо шумо имрӯз дар бораи ҳамин гап мезанем. оё чизеро гум кардам? хай соли дигар боз. азизам, ҳозир ин қадар зебо мелақӣ, лек вақте рост шудӣ дар назди Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло, баъд мефаҳмӣ ки чӣ гуна имкониятҳоро ба ту дода буд ва мефаҳмӣ ки чӣ гуна беҳуда сарф кардӣ. Аллоҳ мегӯяд дар он рӯз одамон ангуштони худро мегазанд. он рӯзест ки тифли хурд мӯйҳояш дар сараш сафед мешаванд. он рӯзест ки зани ҳомиладор бори шикамашро мепартояд. он рӯзест ки мардумон мегарданд ба монанди мастшуда. Аллоҳ мегӯяд ҳоло он ки онҳо маст нестанд, баръакс аз даҳшатии он рӯз одамон дучори девонагӣ мешаванд, беақлӣ. имрӯз мо шумо менигарем ба рамазони гузашта ва мегӯем оё чизеамро аз даст додам, иншоаллоҳ соли дигар беҳтар мешавам. азизам, не. дар он рӯз валлоҳи ашки хунолуд мегирӣ. аллоҳ ба ту меҳрубонӣ дод, аллоҳ ба ту тӯҳфа дод, аллоҳ ба ту имкониятро додааст, ба ту фурсатро додааст, лек мо чӣ гуна истифода дорем? чӣ гуна истифода дорем? бародаронам, агар медонистед чӣ қадар бо арзиш аст моҳи рамазон, дилатон ба бозӣ медаромад. валлоҳи ин фурсат ва имконияте ки ба шумо ато шудааст, он раҳмати Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло, дарвозаҳои дузах пӯшида мешаванд, дарвозаҳои биҳишт кушода мешаванд. ва Аллоҳ, тасаввур кунед, шайтонҳо бо занҷир бастаанд. ин фурсати шумост, ин вақти шумост, ин имконияти шумост. лек мо дар куҷоем бародар? дар кальянбарҳо, картабозӣ бо дӯстонамон, бо мошин сайру гашт, шояд ки дар ин ҷойҳо не. ва биёед, валлоҳи биёед ба Сидней. бародарони диндор дар моҳигириянд аз хуфтан то намози бомдод ва хобанд рӯзи дароз. чаро? чунки моҳи рамазон табдил ёфт ба моҳи вақтгузаронӣ. ба моҳи вақтгузаронӣ, дилхушӣ бо дӯстон,
лақидан бо рафиқону хонаводагон аз берун ин хело хуб аст. боварам кунед, аз берун ин хело хуб аст. моҳи ифтор ту даъват мекунӣ, маро ман даъват мекунам туро. ва касе надорад парои хондани шом дар масҷид, касе надорад парои хондани хуфтан дар масҷид. не, биёед мешинем, суҳбат мекунем. ҳоло он ки мо инро кардем соли дароз, якдигарро даъват кардем тулли сол ва ногаҳон ҳамаи ин мушкилҳои шабонарӯзии мо гузошта шуд дар моҳи Рамазон. ва фикратон ин тасодуфӣ аст? фикр намекунед ки шайтон кӯшиш дорад асрҳои дароз то ки нобуд созад ин уммаро? оё валлоҳи барои мо магар басанда нест мушкилҳои соли дароз? баъд меояд як моҳ, ҳамагӣ як моҳе ки Аллоҳ ба мо чиптаи бепул медиҳад. лек мо чӣ кор дорем? мо чӣ кор дорем? лек мо бошем бале ҳалол, албатта ин нест ҳаром. даъват кардани дӯстон дар хӯроки шом ин ҳалол, намегӯям ки ҳаром. лек нуқтаи назар он аст, ҳоло вақташ нест. худи ман бошам ин суннат нест, лек худи ман дар моҳи Рамазон, бубахшед маро, мегузорам ҳамсарамро, мегузорам фарзандонро, мегузорам дӯстонамро. азизам, ин моҳи ман аст, илтимос маро танҳо гузор, маро даъват накун, ба ман занг назан, ба ман нанавис, бароям аҳамияте надорад. илтимос маро танҳо гузор. ин фурсати ман аст, мард. ин фурсати ман аст, ин имконияти ман аст. ман ба ҳамсарам гуфтам ҳеҷ гуна хӯроки махсус дар моҳи Рамазон. хӯроки оддӣ, мард, хӯроки оддӣ. ҳама гуна хӯроке ки дар ним соат омода шавад, ҳамин басанда аст. имрӯз занҳои мо дар моҳи Рамазон ҷамъ шуда дар ошхона дар он ҷо соатҳо мегузаронанд. соатҳо! валлоҳи шумо тасаввурот надоред, бародарон. медонед, бигзоред ба шумо чизеро бигӯям. як чанд рӯз пеш аз бародарон пурсидам, медонед чӣ нобуд дорад ин уммаро? ин ҳаром нест. ҳаром нобуд надорад уммаро. ҳаром ин ҳаром мо медонем ва мо онро ҳис мекунем вақте кори ҳароме кардем. медонед чӣ нобуд дорад? ҳалол нобуд дорад уммаро. ин чизҳои ҳалоле ки вақти моро беҳуда мегиранд, кӯшишҳои моро беҳуда мегиранд. бале ин ҳалол, ягон шейх намегӯяд ки ин ҳаром. лекин он чиз беҳуда вақти шуморо мегирад. ин нобуд дорад уммаро. хӯроке ки дар пухтанаш соатҳо сарф мешавад, ин ҳалол, ҳама розӣ аст, касе зид нест. лекин гап сари он аст, ҳамсари ман соатҳо сарф мекунад дар ошхона то ки ба ман хӯрок пазад. соатҳо. мо хӯроки муайянеро мепазем дар Сидней ва ман боварӣ дорам ки он вақти беҳуда сарф шуда дар ин моҳ ҳаром ҳисобида мешавад. занҳо дар он ҷо якҷоя шишта ва соатҳо омода мекунанд мехӯрдании махсусеро. соатҳо мепечонанд, зебо мекунанд ва занҳо якҷоя шишта ғайбат мекунанд, бадгӯӣ мекунанд, мазхара мекунанд, шӯхӣ мекунанд, механданд. тӯли 6 соат омода мекунанд ва тӯли 48 соати дигар ӯро мепазанд. 48 соати дигар барои пухтан. ҳоло он ки 5 дақиқа басанда аст. бале, ҳалол, намегӯям ки ин ҳаром. масалан заҳр, кам таракаш ҳам туро мекушад, чунки ин заҳр аст, мо медонем инро. ӯ гуфт ҳалол ин табобат аст. кам тарак ҳалол табобат мекунад, лек аз ҳад зиёдаш туро аз по мезанад. мо ғарқ шудаем дар чизҳои ҳалоле ки барҳам медиҳад муносибатҳои моро бо Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. вақти беҳуда. моҳи Рамазон ин моҳи қиматест ки дар он ҳеҷ чиз муҳим нест. моҳи Қуръон, моҳи зикр, моҳи намоз, моҳест ки қалбу рӯҳат бояд меҳнат кунад. лекин рӯҳи ту ифлос шудааст дар дунё ва беҳуда вақтро сарф дорад. рӯҳи ту мегардад тӯли 11 моҳ. баъд меояд ин як моҳ, як имконият бародар, фурсати расидан ба мартаба, фурсати расидан ба розигии Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. азизам, шайтонҳо занҷирбанданд, дигар чӣ мехоҳӣ? шайтонҳо занҷирбанданд. иваз шав. медонед саҳобаҳо медонистанд ки шайтонҳо занҷирбанданд, инро қадр мекарданд. лекин имрӯз мову шумо, азизам, нафси ман ва ҳавасҳои ман бароям хело хатарнок шудаанд аз шайтон. барои ҳамин дар моҳи Рамазон шайтонҳо занҷирбанданд. лекин ба мо ҳеҷ ивазшавӣ намеорад. чаро? азизам, чунки он чизе ки дар даруни ман мавҷуд аст, ҳатто шайтон ҳайрон аст.
мо рӯҳи худро чунон омӯхта кардаем ба зиндагии бошукӯҳ, ҳатто шайтон аз ин ҳоли мо худ ҳайрон аст. моҳи рамазон, бародаронам, узри зиёд валлоҳи, лек моҳи рамазон ин моҳи дилхушӣ нест. ин моҳи рақсу бозӣ, сурудхонӣ ва шириниҳо нест. дар Сидней мо мағозаи шириние ҳаст, ки ба он ҷо мераванд ва ин аллакай анъана шудааст. онҳо ширинии муайянеро мефурӯшанд танҳо дар моҳи рамазон. ва ман мепурсам онҳоро: шумо умуман чиро ҷашн мегиред? донистан мехоҳам, яъне дар моҳи рамазон, дар моҳи Қуръон ва таҳаҷҷуд шумо чиро ҷашн мегиред? ва ин моҳ бояд моҳи рӯзае бошад, ки шумо кам хӯред, лек шумо бисёр мехӯред. шумо бояд ба худ ҳад гузоред. пайғамбари Аллоҳ дар вақти рӯзакушоӣ хӯроки оддӣ мехӯрд. лек ба ҳоли мо нигаред, шумо рӯзи дароз дар интизори ифтор, ҳамсар ва хонаводаҳои шумо то 5-6 соатӣ мегузаронанд дар ошхона ва худое накунад, ки хӯроки нодуруст пазанд. худое накунад, ки бемаза бошад. худое накунад, ки хӯрокро ба шумо хунук биёранд. ва шумо мешинед ба мисли аждаҳор, валлоҳи ба мисли аждаҳор дар мези суфраи баъзеҳо то 5-6 намуди хӯрок мавҷуд аст. 6 намуд хӯроки ҳархела дар суфра. ва боз шишта одамони Сурия. валлоҳи илтимос бародар, бас аст дурӯғ. мо шумо ҳеҷ дардеро ҳис намекунем барои одамони Сурия. мо мелақем, лек аз зиндагият маълум аст, ки ҳатто парвои онҳоро надорӣ. мемиранд онҳо, гуруснанд. азизам, парво надорӣ. худам, фикри худам, нафси худам, ҳаловати худам ва кайфиятҳои худам. шиштаи дар сари суфрае, ки дар он то 15-20 нафар ҷой мегиранд. боз мегӯӣ имрӯз чӣ дорем дар ифтор? дар ҳама ҳолат ин чунин аст, ки шумо шиштаи дар сари суфра ва чунон хӯрдаед, ки ҳатто ҷунбида наметонед. ҷунбида наметонед. дар намоз чунон истодаед, ки ба зур нафас мекашед. бародар, дар куҷост таробеҳи 8 раката? Чаро бародар? Чаро 20 ракат намехонӣ? ва дарҳол Аллоҳу акбар, ҳама уламо ва фуқаҳои умма пайдо мешаванд. бародар, ин суннат нест. азизам, фаромӯш кун, суннат ё фарз. гап сари он аст, ки ман барои худ осониро мекобам дар моҳи Рамазон. чаро? Чунки ҳақиқатан аз ростӣ мо парвои намозро надорем. бар зами ин ман ҷисман дар намоз ба по рост истода наметавонам 20 ракат бародар. ҳар яки мо дар ҷустуҷӯи тез имом. ин саволро бардоштед дар ин ҷо. ҷавонон байни худ менависанд: иншоаллоҳ кист дар ин ҷо тез имом? чаро ҳозир бародар? ту дар масҷид шиштаӣ? Ту ҷиддӣ? Чаро ҳозир бародар?